Ассалому алайкум бародарои аҳли ислом. Ай ҳамад эҳтиромона хоҳиш мекунам. Ҳамин бародар ака номаш Зафар Раҳимович, Зоҳидов Зафар Раҳимович 20 сол пеш аз хона буромадага кадом шаҳр рафтага? Аз шаҳри Астрахан рафта ҳамхе бедарак шудага. Ай ҳамад хоҳиш бародарон, ҳамин видеоя падилица кунен то ҳами акара мо ёбем бояд. Агар ки ёфтем ҳами акара як хоҳиши дига ки ҳамин номерода занг мезанем. Наи додари ҳами акай Алишер ном дора. И акамон аз шаҳри Ҳисор ай брат. Ай қалаи Ҳисор. Ай ҳамад эҳтиромона хоҳиш ҳами акара диден дар ҷои касе мешиноса хоҳиши зиёд занг занем. Боқӣ сарбаланд Хонаобод дар паноҳи Аллоҳ. Падилица лайка фаромӯш накунед.